садои техникаҳои пуриқтидор, ҳаракати мошинҳои боркаш, фаъолияти механизмҳои муосир ва заҳмати содиқонаи сохтмончиён дар ҳамаи қитъаҳои сохтмонии иншооти азими аср, нерӯгоҳи барқии обии Роғун аз идомаи босуръати корҳои созандагӣ дарак медиҳанд. раванди корҳо дар ин иншооти тақдирсоз бо истифода аз масолиҳи сохтмонии босифат, технологияҳои пешрафтаи ҷаҳонӣ ба роҳ монда шуда, ҳар як марҳилаи сохтмон таҳти назорати қатъии муҳандисону мутахассисон қарор дорад. иҷрои босифати корҳои сохтмонӣ дар сарбанди асосии нерӯгоҳ бо заҳмати шабонарӯзии бинокорон, маҳорати баланди муҳандисону мутахассисон ва истифодаи технологияҳои муосир бо суръат идома дорад. корҳои хобонидани маводи шағалзамин дар такядевори поёнӣ дар сатҳи 1148 метр ва призмаи такядевори болоии сарбанд дар сатҳҳои 1155-1156 метр мутобиқи ҷадвали тасдиқшуда идома дошта, танҳо дар моҳи июл дар минтақаи такядеворҳо 25169 метри мукааб маводи шағалзамин хобонида шуд. дар маҷмӯъ бошад дар сарбанди нерӯгоҳ дар ҳамин давра 454055 метри мукааб маводи сохтмонӣ ҷойгир карда шудааст. ядрои сарбанд ки вазифаи асосии он пешгирӣ намудани гузариши об аз дохили сарбанд, таъмини устуворӣ ва бехатарии иншоот дар тамоми давраи истифода мебошад, иҷрои корҳои сохтмонӣ дар қитъаи мазкур бо риояи қатъии талаботи технологӣ ва стандартҳои байналмилалӣ сурат мегирад. айни замон корҳо дар қисмати болоии сарбанд, ядрои сарбанд ва дар қисмати поёнии сарбанд бо як ҷӯши хуруш рафта истодааст. дар ин ҷо зиёда аз 80 адад механизмҳо ба тариқи шабонарӯзӣ кор карда истодааст. мо дар хидмати ядрои сарбанд қарор дорем. корҳои сохтмонӣ оиди рехтан, тахту ҳамвор намудан, қабат ва қабат хобонидани наводҳои гилхок рафта истодааст. дар сатҳи 1135 сантиметр қарор дорем. қисмати филтрҳои зонаи гузариш дар сатҳи 1135 метру 6 сантиметр қарор дорад. сифати корҳои сохтмонӣ бевосита аз тарафи гурӯҳи намонаи фармоишкар ба тариқи шабонарӯзӣ назорат карда мешавад. мо кӯшиш менамоем ки маводҳои хобонидаи сарбандро дар муддатҳои муайяншуда ба сифати баланд ба итмом расонем. дар дигар иншооти соҳили чапи нерӯгоҳ обқабулкунандаи доимӣ низ корҳои сохтмонӣ вусъати тоза пайдо намуданд. дар ин қитъаи сохтмонӣ аз аввали сол корҳои зиёди муҳандисӣ ба анҷом расиданд. аз ҷумла зиёда аз 24730 метри мукааб корҳои хокбардорӣ, 2178 метри мураббаъ бетонпӯшӣ, насби зиёда аз 99000 метри тӯлонии анкерҳои шиддатнок ва беш аз 16000 метри тӯлонии анкерҳои оҳану бетонӣ иҷро гардидааст. ҳамчунин дар қисмати даромадгоҳи нақбҳои обрасони агрегатҳои рақами 3 ва 4 корҳои бетонхобонии конструктивӣ оғоз гардида то имрӯз зиёда аз 64000 метри мукааб бетон хобонида шудааст. мо дар обқабулкунаки агрегати 3 ва 4 қарор дорем. аз сатҳи 1148 корҳои арматурбандӣ сар кардем то сатҳи каф қариб тамом шуда истодааст. корҳои бетонхобонӣ дар нақби 4 тамом шуд, дар нақби 3 идома дорад арматурбандӣ. дар ҳаз деворҳо бошад, аз то деворҳо тарози 1157 қисмати деворҳо ба бетонпӯш карда шуд. корҳои арматурбандӣ ва қолабмонии бетонгирӣ идома дорад. дар дигар қитъаҳои сохтмон низ корҳои муҳандисиву техникӣ мутобиқи нақша пеш мераванд. дар баромадгоҳи нақби сохтмонии қабати 4 корҳои заминӣ идома дошта, насби анкерҳо беш аз 26% ва бетонхобонии фарози даромадгоҳ қариб 6% ҳаҷми умумии қарордодро ташкил медиҳад. минтақаи кори хадмаи партал ки ин қабати 4 нақби СТ4 авва мебошад, ки дар бермаҳо бошад, бермаҳои 27, 28, 29 ва 30, 31 бошад, корҳои арматурбандӣ, кафшергарӣ ва бетонхобонӣ рафта истодааст. боқӣ монда бошад дар ин бермаҳо корҳои бермаҳои 31 ва 32 бошад, пародакашӣ ин ҳол рафта истодааст, ки дар ин ҷо зиёда аз 150 бас шабонарӯзӣ бигем 300 нафар кор карда истодаанд. Роғун имрӯз танҳо майдони сохтмони як нерӯгоҳ нест.
ин корзори нангуномус арсаи ҷасорату созандагӣ ва намунаи олии меҳнати аҳлонаи мардуми тоҷикистон буда пояи устувори иқтисоди миллӣ, қадами муҳим дар рушди энергетика ва ояндаи дурахшони давлату миллат мебошад.